Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали AutoLife. Рӯзатон ба хайру шодӣ бошад бародарони азиз. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. Хуш омадем ба канали мо. Бародаро, мо як видео эдит кредит кардагӣ будем ва дар ҳамин байн бинем ки бисёри бародаро саволҳо додан ва мумкин аст баъзеҳо нафаҳмидан. Бародаро, оз як камтар ман оиди кредит гап мезанам ва 13 мошини фуруши дигара бо тариқи кредит барои шуморо омода кардам ва пешкаш мегардонам дар навори имрӯза. ва аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш мекунем рости аз 145 000 подписчики ки мо дар ҳамин канал дорем, рости ҳамагӣ 200-300 нафар лайк мемона. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ҳамин лайк мондан ба фирм ки ягон душворӣ надорад. ин барои мо як пешравӣ мешавад. рости фақат аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин наворҳои мода лайкҳои худатонро дариқ надорем бародаро, ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки ҳамин наворҳои ҷолиба барои шуморо як навори фоидаовар пешкаш бигардонем. бисёри бародаро ба ман занг задан ва дар комментариҳои ҳамон видео нависондан ки мо аз куҷо мошинҳоро дастрас кунем ва рафта бо тариқи кредит мошин бигирем. бародаро, ман имрӯз барои шуморо мухтасар кардан мефаҳмонам. мошинҳое ки дар интернет ҳастанд бо тариқи кредит, рости соҳибҳои мошин ягон таш дарак надоранд. инра худи компаниҳо кардагӣ ҳастанд ва шумо бояд чӣ кор кунед? аввал шумо бародаро заявка равон мекунед ба ҳамон компанияе ки кредит додаистанд мошинҳоро. бонк аст, ягон компанияи дигар аст. заявка равон мекунем ва заявкаи шумо қабул мешавад ва ба шумо занг мезананд. шумо рафта аз наздик ҳамсӯҳбат мешавед ва ба шумо мегӯянд ки шумо кадом мошина бо тариқи кредит мехоҳед ки бигиред. ва медароем бародаро аз интернет аст, аз кадом ҷое ки бошад мошини маъқултона вақте меёвед, ба соҳиби мошин занг мезанед, гӯед ки бародари азиз, ман мехоҳам ҳамин мошини шуморо бо тариқи кредит ба даст биёрам. ва он мегӯяд ки бародарҷон, ман афсӯс кредит наметавонам. ва бинед ки ҳамин саволҳо бисёр шидан дар мо ва ози ман ҳамира мефаҳмам бародаро чӣ хел мешавад. шумо занг мезанед, мегӯед ки бародар, ман мехоҳам ҳамин мошини шуморо ба тариқи кредит ба даст биёрам. аввал бояд шумо бародаро рафта ба компанияне ки муроҷиат намоед ва онҳо вақте ҳуҷҷатҳои шуморо тафтиш мекунанд ва баъдан метавонед ки ба соҳиби мошин занг бизанед. хулоса бародаро, соҳиби мошина занг мезанед ва онро ба ҳамон компанияе ки шуморо кредит додаистад бо ҳамроҳи худатон меравад. дар ҳамон ҷа шаҳрнома мекунед шумо бо компания ва он компанияе ки кредит мета пули соҳиби мошина, яъне чанд сими аст ки маблағи мошини ҳамон пули мошина мета ва соҳиби мошин аз ин байн меравад ва иҷа шумо бо ҳамон компанияе ки ҳуҷҷат пешниҳод кардед, яъне ки ҳамин мошина бо тариқи кредит мегиред, шаҳрнома мебандед. шаҳрнома максималиш 4 сола мешавад бародаро. 4 сол шумо яъне ки шаҳрнома мебандед, 30% пешпардохт мекунед ва боқимонда маблағи мемонад. ҳар моҳ метавонед через банк, яъне спорида ҳам бигиред. ака хулоса ва бисёри бародаро нависонданд ки мо метавонем ки ҳамира дар 3 сол ё ин ки дар 1 сол аст, дар 2 сол аст маҳкам кунед, мешавад ин хелашам бародаро. ва ман имрӯз дар навори имрӯза 13 мошини фуруширо бо тариқи кредит омода кардам ва барои шуморо пешкаш мегардонам. ва пешаи наворро пешкаш гардондан як 3-4 мошини фурушӣ аст бародаро ки ба ман равон кардагӣ ҳастанд ва рости ман ба ҳамин бародаро ваъда додам ки рӯзи ҷумъада мошинои шуморо пешкаш мегардонам. ва як бародар опел седани фурушӣ доштай, солаш 96 ва гуфтааст ки мошин ҳолаташ беҳтарин, 1 сол документ дорад, нархаш 35 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. номерош 917 11 02 49. ва мошини дигари бошад BMW 5, солаш 2006, объёми мотор 2.8, америка, старстоп, ҳама наворот ҳаст. нархаш 83 000 сомонӣ бо арзонан мешавад. номерош 553 16 62 62. ва мошини дигари бошад Портер аст, солаш 2004, мотор дизел, қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархаш 55 000 сомонӣ аст, бо арзонан мешавад. номерои соҳибаш 887 72 77 55. ва мошини дигар бошад Opel хетчбек, солаш 97, мотор 1.6 ва нархаш 28 000 сомонӣ. номерои соҳибаш 935 19 02 82. ва ҳамин бародаро мошинои фурушиашро ба ман равон кардагӣ буданд. ино бо тариқи кредит нестанд ва ҳоло бошад 13 мошини фуруширо бо тариқи кредит ман барои шуморо пешкаш мегардонам. тамошо кунед ва худтон бо бештар маълумот мегиред. ва мошини якуми мо бошад Mercedes сечка, солаш 98 май.
объеми мотор 1.8 181000 пробег дорад, гази бензин, растаможка шидагия, коробкаш автомат ва гуфтааст ки нархи ҳамин мошин 76500 сомонӣ аст. агар шумо бо кредит бигиред пешпардохт мешавад 22950 сомонӣ ва муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 1597 сомониро ташкил медиҳад. Мошин дуюм бошад Opel Astra F, солаш 97 май, кузов хечибек, объеми мотор 1.6 ва 180000 пробег дорад, гази бензин, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат ва нархи ҳамин мошин 38000 сомонӣ аст. агар шумо ба кредит бигиред пешпардохт мешавад 11400 сомонӣ. муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 793 сомониро. ва мошини сеюм бошад Corolla Verso, солаш 2007, кузов минивен, объеми мотор ДВД ва 130000 пробег дорад, мотор дизел, растаможка шидагӣ, коробка механик. нархи ҳамин мошин 65000 сомонӣ аст. агар бо кредит бигирем пешпардохт мешавад 19500 сомон, муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 1357 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини чоруми мо бошад Mercedes E-класс, солаш 2008, кузов седан, объеми мотор DV8 ва бензини холӣ, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат ва нархи ҳамин мошин бародарон 97000 сомонӣ аст. агар шумо ба кредит бигирем пешпардохт мешавад 29100 сомонӣ, муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 10025 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини панҷум бошад Opel Astra 8, солаш 2006, объеми мотор 1.8 ва 185000 пробег дорад, бензини холӣ, растаможка шидагӣ, коробкаш механик ва нархи ҳамин мошин 68000 сомонӣ аст. агар бо кредит бигирем пешпардохт 20400 сомон, муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона 1420 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини шашум бошад Opel Astra G, солаш 1999, кузов хечибек, объем 1.6 ва бензини холӣ ва нархи ҳамин мошин бародарон 41000 сомонӣ аст. агар шумо ба кредит бигирем пешпардохти шумо мешавад 12300 сомон, муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона 856 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини ҳафтум бошад BMW M6, солаш 2014, кузов кабриолет ва объеми мотор 4, 111000 пробег ва мотор дизел ва нархи ҳамин мошин 200000 сомон аст. агар шумо ба кредит бигиред пешпардохт 60000 сомонӣ мешавад ва муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 4176 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини ҳаштум бошад Toyota Camry, солаш 2011, кузов седан, объеми мотор 2.5 ва 19000 пробег дорад, бензини холӣ, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат, мошин вагони. нархи ҳамин мошин 130000 сомонӣ аст. агар бо кредит бигирем пешпардохт 39000 сомон, муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 2714 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини нӯҳум бошад ВАЗ 2114, солаш 2010, кузов хечибек, объеми мотор 1.7 ва бензини холӣ, растаможка шидагӣ, коробкаш механик ва нархи ҳамин мошин 60000 сомонӣ аст. агар бо кредит бигирем пешпардохт 18000 сомонӣ, муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 1252 сомониро ташкил медиҳад. ва мошини даҳум бошад Lexus 570, солаш 2011, кузов внедорожник ва объеми мотор 57, бензини холӣ, растаможка шидагӣ, коробка автомат ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ва нархи ҳамин мошин бародарон 410000 сомонӣ аст. ва ин мошина бо тариқи кредит гирифта намешавад. ба ҳам хотир майра дар байн овардагӣ ҳастам мошинҳое ки бо нархҳошон қиматтар ҳастай компаниҳое ки то 100000 сомониро кредит метаҳанд, ҳастай то 300000 сомониро ва бо аз ин да баландшар рости дигар ба фикрам ки нест. ба ҳамун хотир ва мошини 11 бошад Kia Optima, солаш 2011, кузов седан, объеми мотор DV4 ва 180000 пробег дорад, бензини холӣ, растаможка шидагӣ, коробкаш автомат ва нархи ҳамин мошин бародаро 87000 сомонӣ аст.
агар шумо ба кредит бигирем пешпардохти шумо мешавад 26100 сомонӣ. муддати кредит 4 сол аст ва пардохти моҳона бошад 1816 сомонира ташкил медиҳад. ва мошин 12 бошад Opel Zafira солуш 2006, кузов минивен ва объёми мотор DVD, растамошка шидаги коробкаш механик ва нархи ҳамин мошин 63000 сомонӣ аст. ба кредит бигирем пешпардохти шумо 18900 сомонӣ. муддат 4 сол аст ва пардохти моҳона бошад 1315 сомонира ташкил медиҳад. ва мошин 13 бошад Audi A6 солуш 2007, кузов седан, объёми мотор 3.2 ва 164000 пробег дорад. бензини холӣ, растамошка шидагӣ, нархи 85000 сомонӣ аст. агар бо кредит бигирен пешпардохт 25500 сомонӣ ва муддати кредит 4 сол ва пардохти моҳона бошад 1775 сомонира ташкил медиҳад. хулоса бародаро, агар ягон идея, ягон фикр, ақида, ягон фикри соз дошта бошен, метавонед дар комментария бинависонед. мо дар канали AutoLife бо ҳамроҳии шумо ҳамкорӣ мекунем ва ҳамон видеоро дар канал мепартоем. то видеои оянда худованди меҳрабон ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад, саҳар насиб кардагӣ бошад. навори нав аз мошин бозори душанбе барои шуморо пешкаш мегардонам. оли насиб кардагӣ бошад, як видеои дига оиди растамошка мекунам, чунки бисёри бародаро ҳаминҷа нофаҳмоӣ дидестанд ва нафаҳмидестанд. бо як видеои дига насиб кардагӣ бошад, оиди растамошка дар канал мешавад. хулоса ин дастгириҳои шумо аст ва ман кӯшиш мекунам ки чизҳои навигарӣ барои шуморо пешниҳод бикунам. саломат бошед. то видеои оянда худованди меҳрабон ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад.